هم دو سنا به پروردگار و درود به پایان به پیامبر آخر زمان و آل و اصحابشان درس پنجم بیست دو هم آنها را به طاعت و فرمان برداری خیش امر نموده و از معصیت و سرکشیشان نهی کرده است. بیستی هم و همه چیز با تقدیر و خواست پروردگار جاری می گردد و اراده و خواهش الله تعالی اجرا شده است. бандагон ҳеҷ иродаву хоҳиш надоранд магар он чизеро ки парвардигор барояшон хоста бошад пас чизеро ки парвардигор хоста рух медиҳад ва чизеро ки нахоста воқеъ нахоҳад шуд яъне воқеан парвардигор мардумро бо тоату фармонбардории худ амр намудааст савобу подоши зиёде дар ивази он ваъда додааст ҳамчунин онҳоро аз масияту саркашӣ наҳй кардааст аз азоби даргнок дарсашон додааст чӣ тавре ки алло таоло фармуд ва касе ки аз аллоҳ ва расулаш итоат намояд аллоҳ таоло ӯро ба биҳиштҳое дохил мекунад ки зери онҳо ҷӯйҳо равон аст дар ҳоле ки ӯ дар он ҷо ҷовидон ва абадӣ мебошад ва ин аст пирӯзии бузург ва касе ки аз парвардигор ва расули ӯ саркашӣ намудааст марзҳои муайяншудаи ӯро таҷовуз намудааст ҳақ таоло ӯро ба оташе дохил менамояд ки дар он ҷовидон месозад ва барои уст азоби хоркунандаоу сач парвардигор баъди ҳарфзаданаш аз халқу офариниши бевосита аз амр ва наҳй хабар медиҳад ки ин нуқта бар он далолат менамояд ки парвардигор дорои амр ва наҳй аст чуноне ки мефармояд огоҳ бошед ки барои парвардигор аст амр ва наҳй سوری اعراف آیتی پنجای چار یعنی همه چیز با تقدیر و خواهش پروردگار روان است و هیچ چیز در عالم هستی به اراده و خواهش او صورت نمی گرد. و مشیت و اراده او تحقق پذیر و اجرا شدنی است و هیچ گاه به تاخیر و تعطیل مواجه نمی گردد که این را اراده کونی قدری می نامند و معنا مفهوم آن عبارت است аз ин ки ҳар чизеро ки парвардигор дар ин олам ирода намояд хоҳ ӯ некӣ ва бадӣ бошад албатта ӯ таҳаққуқ меёбад ва пайдо мегардад парвардигор мефармояд касеро ки аллоҳ хоҳад гумроҳ мекунад ва касеро ки хоҳад бар роҳи рост қарор медиҳад ва агар парвардигор мехост эшон даст ба куштор намезаданд вале ало таол чизеро ки хоҳад анҷом медиҳад иродаву хоҳиши бандагон ҳам аз машиат ва хоҳиши илоҳӣ берун нест чуноне ки мефармояд ва намехоҳед магар ончиро ки парвардигори ҷаҳониён хоста бошадк иродаи кавнӣ ва иродаи шаръӣ фарқ дорад бар ин гуна ки он баъзе таҳаққуқ намеёбад зеро ки парвардигор кореро дӯст медорад ва ба вуҷуд омаданашро намехоҳад баъзе кореро бад мебинад вале рух додани онро аз ҷиҳати ҳикмат ва сабабе мехоҳад ки он ҳикмату сабабро танҳо ӯ медонад чизеро ки алло таоло барои бандагонаш хоҳад анҷом меёбад ва ҳар чизеро ки барояшон нахоҳад воқеъ намешавад агарчанде ҳамаи бандагон онро бихоҳанд ин амр хилофи гуфтаи қадария мебошад ки онҳо мегӯянд ки инсон масияти гуноҳро ба хоҳиши худ ва бетаъсири иродаи илоҳӣ анҷом медиҳад яъне парвардигор он масиятро ирода накардааст балки кунандаи он фақат инсон мебошад ки ӯ масияти мазкурро хоста на аллоҳ ҳамин тавр қадарияҳо инсонро иродакунандаи чизҳои беиродаи илоҳӣ қарор додаанд бистучҳорум касонеро ки хоҳад ба фазлу раҳмати хеш ба роҳи рост ҳидоят намуда аз гумроҳӣ нигаҳ медорад ва касеро ки хоҳад ба ҳукми одилонааш гумроҳ сохта ба хузлон ва хорӣ гирифтор месозад бистпанҷум ба ҳамаи бандагон дар иродаву хоҳиши парвардигор миёни фазлу адолаташ мегарданд яъне албатта парвардигор касеро ки аз бандагонаш хоҳад ба роҳи рос ҳидоят кардааст аз куфру гумроҳӣ ва гуноҳу масият ва аз осори зиёновари он дар дунё ва охират ҳифз менамояд ба касе ки ало таол ин неъматро лоиқу сазовор бинад пас ин фазлу раҳмати беканораи илоҳӣ мебошад ки бояд банда худовандро барои ин шукргузорӣ намояд ҳамчунин касеро ки аз мардум хоҳад гумроҳ намуда به ذلت و خاری می افکند به این طریق که ایشان را به نفسهایشان واگذاشته فاصله که میان شیطان و آنهاست می بردارد بنابراین از اسمت و پناه الهی محروم گشته در گمراهی و معصیت می افتد این عمل پروردگار کار عادلانه است که حکمت نهایت بزرگ دارد و عدالت و داد مطلق و کامل مخصوص ذات است чуноне ки оятҳои зерин дар ин гуфтаҳо далолат мекунад касеро ки хоҳад гумроҳ мекунад ва касеро ки хоҳад ба роҳи рост мебарад инон ту э муҳаммад касеро ки дӯстдорӣ ҳидоят карда наметавонӣ вале парвардигор аст ки касеро хоҳад ҳидоят мекунад иқаа аз ин рӯ тамоми умури мазкур ҳидоят ва гумроҳӣ ҳама ба дасти алло таоло аст ва ин амр яке аз усули эътиқодии аҳлисуннат ва ҷамоат ба ҳисоб меравад бинобар ин ҳар касе ҳидоят ёбад парвардигор аст ки ӯро бо фазлу карамаш ба роҳи рост ҳидоят фармуда ва ҳар касе гумроҳ шавад парвардигор аст ки бо адлу ҳикмати хеш ӯро ба залолати гумроҳӣ афкандааст вале мӯътазила дар хилофи онҳо мегӯяд ки афъолу кирдори бандагон хоставу хости дасти худи онҳост ҳама мардум дар машияту иродаи илоҳӣ миёни фазлу адли худованд дар гардишанд аз ин рӯ мебинем ки баъзе аз онҳо муъминӣ ҳидоят ёфтаанд ки албатта ин ҳам бо илму ҳикмат ва фазлу раҳмати парвардигор марбут аст ва баъзе дигар гумроҳ ва сарсон ба куфру исён ва ин ҳам тақозои ҳикмат ва адолати аллоҳ таоло мебошад бинобар ин касе аз иродаву хоҳиши парвардигор зарраи берун баромада наметавонад ва парвардигор фармуд ва намехоҳед ҷуз он чиро ки алло таоло парвардигори ҷаҳониён хоста бошад сураи таквир оят бистунӯ нагуфта намонад ки инсони ҳидоят ёфта баъзе дар натиҷаи масият ва ғафлат варзидани худованд ӯро сазо дода ба хуслону хорӣ меафканад ва сипас боз бо роҳи рост ҳидоят менамояд ва ё ин ки ӯро ба залолату гумроҳии абадӣ гирифтор месозад парвардигор моро аз ин нигаҳ дорад хулоса парвардигор мардумро амр кардааст ки аз ӯ итоат намоянд ва аз масияту саркашиаш наҳй фармудааст ҳама чиз ба ирода ва ҳукми парвардигор сурат мегирад иродаву хоҳиши бандагон дар зери иродаи алло таоло аст ва ӯ касеро ки хоҳад ҳидоят мекунад ва касеро ки хоҳад гумроҳ месозад ва касе аз иродаву хостаи ӯ хориҷ шуда наметавонад